Запись видео. Бародар, хуш омаде ба сайти ма. Аз шумо хоҳиш мекунем, подписаться кунем барои дастгирии мо. Ҳай, ана, баъд сари мавзӯъ биёем. Бисёри клиентҳо қади мо спорить мешавем, ки мегӯем, мо мегӯем, отдельно печкача дора, ва ё мегӯянд, не, и вентилятор, вентилятори барои дурнои радиатора, ана и оригинал шай. Як хело спорить мекунанд. Мо устошона мегӯям, ку ҳофиз манамо бародара мехонад, ям хеле мавзӯъ да. Ана мега, и не, вентилятор дора, не ки гармӣ наметия. Баъд и барои ами гармии дарун шай, не ки не баро. Ина ма ози чиша нишон метиҳам. Иди печка дора, спирал дора, мақсад, ами спирал гармӣ мекунад. Фаҳмидесе, бародаро? Хушрӯ бинед ина. Просто дар кор не спорить.